салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон, мехоҳам имрӯз як қиссаеро ба шумо нақл кунам. бародарон, хуб гӯшандозед. рӯзе ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу аз назди савмаи роҳибе гузар карда назди дарён таваққуф кард. ва роҳибро ба наздаш хонд. ба роҳиб хабар доданд, ки ин мард амирулмуъмин аст. баъди чанде ба ҷониби ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу марди лоғару заифе омад, ки тарки дунё намуда ва парҳезгориро пеша карда буд. ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу ӯро дида гирён шуд. ба ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу гуфтанд, ки сабаби гирья чист? охир ин мард ку насронӣ аст? ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу ҷавоб гуфт: оре, медонам, ки ӯ насронӣ аст, вале сухани Худо ба ёдам расид, ки дар Қуръон мегӯяд: хастаҳолу ҷафокашида дар оташи афрӯхташуда месӯзанд. сураи Ғошия оятҳои 3-4. аз ин хотир дилам ба меҳнату машаққаташ сӯхт, ки ӯро аз оташи дӯзах наҷот намедиҳанд. бародарон, боқӣ дар паноҳи Худо бошед. ҳамеша дар ҳаққи мо дуогӯ бошед.